Рӯзе зи сари санг уқобе ба ҳаво хост, аз баҳри тамаъ болу пари хеш биёрост. Бар ростии бол назар карду чунин гуфт: имрӯз ҳама рӯи замин зери пари мост. Гар авҷ бигирам, бипарам аз назари шеъ, мебинам агар заррае андар таги дарёст. Гар бар сари хошок яке паша биҷунбад, ҷунбидани он паша аён дар назари мост. Бисёр манӣ карду зи тақдир натарсид, бингар ки аз ин чархи ҷафопеша чӣ бархост. Ногоҳ зи камингаҳ яке сахт камоне, тире зи қазову қадар андохт бар ӯ рост. Бар боли уқоб омада он тири ҷигардӯз, ваз абр мар ӯро ба сӯи хок фурӯ кост. Бар хок биафтоду биғалтид чу моҳӣ, вон гоҳ пари хеш кашид аз чапу аз рост. Гуфто: аҷаб аст ин ки зи чӯб асту зи оҳан, ин тезию тундии париданш зи куҷо хост? Бар тир нигаҳ карду пари хеш дарӯ дид, гуфто: зи кӣ нолем ки аз мост, ки бар мост. Браво! Ман кайф кардам.